Салом алейкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Ноҳид мисли ҳамеша. Кадоме ки инамиҷара бишноса аэропорт, яъне ки аэропорти Дамади духтаи бародарон ва хоҳарони гиромӣ типа ки мегӯя ҳамиҷа ягон корхона боша, одам кам ач хеле ки омадем нарх навора буфаҳмем бародарон гиромӣ. Нархи билет чанд сомай, Тоҷикистон чанд сомай, Узбекистон чанд сомай ва Қирғизистон чанд сомай бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Боз медроем дарунда ҳамаша мебинем ки билетҳо чанд сомай, нарх чӣ хеле, рейс кайда чӣ хеле, ҳамаша якта ба якта мебинем. Иншоалло бо мо бошед, ҳама каса мерем дарунда нарха мебинем, билетан шояд харем ва мепарем. Ки ҷои арзон боша ҳамуҷа мехарем. Масалан Тоҷикистон арзон боша Тоҷикистон мехарем, агар Қирғизистон арзон боша Қирғизистон, ё ин ки Узбекистон рафтем, пагнале. Хоб ина бародарони гиромӣ, мо даромадем, билетҳоро пурсидем. Билет душанбе будааст, имрӯз паго буда чанд билет 3800 сомонӣ, 3800 сомонӣ. Ина дар ин касае ки ин духтарак мебинем, ин духтарак мефурохтай. Ош арзон будай, тоҷикон бисёр гирифтаи савд ҳастанд. Имрӯз паго билет 14000 чанд 14300 чанд гуфтам, хеле гуфт ба фикрам. Иншоалло оз мерем аямон город ош мехарем билета. Ҳанош ба худо мерем чем 30000 доданда як баробар бо арзон мода меғалтаку. Бо исуса рафтанша диданша исуса медицинашо навай духтур барои коронавирус гузаштанша ҳамаша барои шумо нишон. Иншоалло ки нарх навоша мегем дар болои видео экранда менависем, насиб боша бо мо бошед, мерем билет хари насиб боша. Хоб ина бародарони гиромӣ, дидем ки исуса ҳама қиматай ай город ош харидем 13947 рубл барои дуюми, яъне ки барои пага, барои дуюми феврал. Иншоалло оз мерем духтур мегзарем барои коронавирус бо ушта 2500 ё 2700 оз дастпоридем, насиб боша бо уша плюс мекунем, обши расходоша ба Тоҷикистон рафтан дар ҷою макон расидан. Иншоалло бароятон ҳамаша якта ба якта пешкаш мекунем. Иншоалло агар соғ саломат бирем бирасем. Хуб, ина билета харидем, насиб боша 13947 рубл барои паго дуюми феврал. ҳозир кофтесем барои коронавирус гузаштан чином дора. Ҳей навҷа гӯшак стофтеса. ҳозир ҷа мерем, насиб боша мегзарем бо иқасумаки дигамон аюҷа меканан. хай то Тоҷикистон рафта расидана. Иншоалло ки кисамон шикоф мешавад, дальш мерем. Хоб хай кароч ина бародарони гиромӣ, омадем духтар, ин аюҷа духтар гузаштасан, ин аюҷа коду под исуси мекунад. Карочи корш карен қин зон омад рости гап. Даромадам 2750 рубл ма гирифтам. бо иҷа бачаҳои тоҷикан ҳастанд, бо камкам ҳам программа дар ёрдам метан бо 300 сум дига 250 сум дига онҳо мегиранд. типа ки посреднингори мегиранд бародарони гиромӣ. хоб мо гузаштем. Иншоалло ки ма чихел через сайт медаровем. кароче инавиҷа ман рӯи экрана иншоалло ки монтаж мекунам, нишон метавам чихеле ма даромадам. ам хел шумо бикунем, бадороем бародарони гиромӣ ва посредни мекунем бо 250 сум дига бо ду бачаҳоро метавем. кароче бе посредни кароче инам чихеле дар рӯи экрана кароче медорем. через ами номерои картатона шод мепартоен, чихелиш мекунен, амҷа худш ҳастай, номер ҳасабтона менависен, адресо ҷода зиндагӣ мекунен, чихеле номер паспорт, номерои телефон, электрон почта ҳамаша менависен, равон мекунен. сразу 2750 меспорем бародарони гиромӣ. баъд ина навиҷа мен хеле нишон метам, ина иҷа мерем, иҷа меспорам скриншот амо номеротона меспорем. баъд ина иҷа деволак якуна пас шунда ай пас ё деволак айҷа мерем. карочи як пилтачуак даҳани дапар мекунад, тови бини дапар мекунад, тови гӯшта меяд, ай чишмо тов мебурад бародарони гиромӣ. ва бояд тайгаи дига гӯшкова гиря дар даҳанат пар мекунад, то ҳалқа дилит мешура. аямон 2750 рубл мегира. инам хеле бош дад кесем ки оли 2 соат пас чӣ мешава, баъд ответча мо бигирем, баъд бирем. карочи баъд пагардаими феврал биёем парвоз кунем. иншоалло ки бо дальши продолжат мекунем. обши чанд расход мешава мо дар рӯи экран бо менависем. бародарони гиромӣ, бо мо бошед, получат кардем вая тестай чиай бо видео мекунем. хоб бо мо бошед. ҳама миҷа карочи
программашно телефонашно меброр ҳамаҷо қатор месонад аҷа бо пасреди кам даст барои сумкоркуниқчон команда че камаз далнабол чиан ҳама миам рост телефонашно меброра телефон мега как гуфта ягон интернет бозӣ дора через интернет платид мекунад ҳамиҷо бародарони гиромӣ худо ҳамата ва хунотона ва пеши наздикотона расона амин. хуб бародарони азиз олиян ждат дорем 2 соат нашдаи теста бигирем ай коронавируса тайёр шудаи нашида оли намедонам 2 соат ждат мекунем баъд мерем иншоалло ки пешаи тайёр шудан бо як хабари муҳими дигара як хушхабари дигара ба сами ҳамаи шумо бародарон ва хоҳарони гиромӣ бирасонем ки хуб чанд хабар дар видео дар канали мо хабарои хеле чотка набуд аз сабаби ки кор бисёр буд ва хабаро ами хабарои чихел бугум чотка бигем набуд да. хуб аз ҳамин сабаб мо видеои хеле соз карда натонистем кор айса хеле вақт нашед. хуб имрӯз чихеле ки дар видеои пешина мо ваъда дода будем ки хабар баромад буд ки аз 1 феврал масҷидҳои тоҷикистон ҳамаш кушода мешавад. хушбахтона имрӯз ҳамаи масҷидҳои тоҷикистон хушбахтона кушода шуданд ва мардум намозхониро шурӯъ карданд дар тоҷикистон. агар гуфтагиянд ки агар қоидаҳое ки пешниҳод кардагияй агар ҳам қоидаҳо риоя нашава масҷидҳоро боз дубора мебанданд мисли пештара. чанд моҳ буд 8 моҳ буд чанд моҳ буд аниқша намедонам маҳкабанд масҷидҳо аз моҳи апрели соли гузашта буд. хоб имрӯз хушбахтона имрӯз ҳама масҷидҳоро дар тоҷикистон кушода карданд мардум намозҳоро хонданд ва шарт гузоштанд ки ҳатман дар масҷидҳо ниқоби хеле бакушен ва фосилатона бо қоидаҳои беҳдоштӣ мегӯянд ки ҳамаи ҳамин риоя карда шава агар нашава масҷидҳоро дубора мебанданд бародарон ва хоҳарони гиромӣ. хуб барои мо муҳимаш ҳамин буд хушхабараш ҳамин буд ки худованд боз дубора барои мардуми тоҷик дари хонаи худашро барои бандагонаш кушода кард. яъне ки мо аз ҳеҷ ки нест фақат аз худованди таоло миннатдорем ки ин рӯзро ҳам боз барои мо расонд ки мо дари бастаро боз кушодему боз мардуми тоҷики мо дубора намоз мехонанд. хуб хабари хушхабари мо амин буд бародарон ва хоҳарони гиромӣ. иншоалло ки кадоме ки моро тамошо мекунанд дар канали мо обуна шудагӣ набошед ҳатман дар канали мо обуна шавед ва мо дар аэропорти Домодедово ҳастем билет гирифтагием иншоалло ки имрӯз 1 феврал паго 2 феврал иншоалло ки через город Ош Қирғизистон парвоз дорем ба Тоҷикистон через город Ош меган қарибай хай билет гирифтем чанд сум гирифтем 13947 рубл гирифтем бародарон ва хоҳарони гиромӣ ва боз аз Москва омадан раҳпулиша ҳисоб мекунем иҷа суми билета ҳисоб мекунем 2750 рубли дига суми ва ҳисоб мекунем духтура ҳисоб мекунем ки духтур гузаштем духтур чихел бугум аку 2750 рубл мети я гушковака я чадабинит пур мекунад то наи росто чишм там я чишмат ов мереза я тайгаша хел дароза чиш чувакаш пурш мегӯяд то ҳалқ там я дилит мешура аяму нигоҳ ки 2750 рубл мегира худо бигиратон хати коротон амра бо 2 соат дига мо ждат мекунем дар намиҷаат дар ами залда хайвода фар нест шумо дар ҷуф ждат мекунин намекунин мегирем мерем пага насиб боша лоқомона ҷамъ мекунем гуфтаи кулобиё мепарем мием Тоҷикистон мерем насиб боша бо авҷа мерем ки аз бо ҳар кас ҳар гап мегӯяд ки масалан 1500 да Тоҷикистона мерай бо аз Тоҷикистон то ҷоу макон та хайстуса ҳамаам нархора мо обшаба ҷамъ мекунем ахири видеода мегӯем ки чанд қадар аз Москва ба хонамона расиданда чанд қасум расход кардагем ки то хонара мерасем иншоалло ки бо мо бошед боз тамошо кунед мебинем ки дар иҷа бо чӣ гап хабар мешавад. хайми фақат сумкани айда яҷеба ки нимкола доштам аммо ба фикрам ки шикоф шид ахирш табиа шикоф мешавад хуну медуроя меравад дига тина намебуроя ба фикрам.
خوب با ما باشه خیلی هر کس هر نمود بلیت میگیره از با یه بچه دیگه نام ابو توجی گفت که تاجیکستان میرم بلیت گفت 10,000 و چند گرفتم من قریب 14,000 گرفتم هر کس هر خیل میگیره برادران گرامی خب سرو چینش خیلی با یگون 1000 سومک دیگه 1000 روبل دیگه با راز نیست میکنه برادران گرامی خب یگون گپ اگر سلوچای نو فهمیده گفته باشم برادران گرامی بخشش با ویدیو رو ما دوام میدیم از تست تیورشا با میگیریم با دالش پردالش رد میکنیم که با درجه چی گپ خبره یعنی که من خودم تجربه میکنم من خودم ای سری خودم میگذارم برای شما میگم که چه خیلی رفتن در کار چه خیلی کن در کار تیپ هم خیلی خوب دالش میریم ببینید برادران گرامی ما این خیلی گازی گرفتیم نیستیم برای چیه اما کووید 19 2750 روبل کیلو دادیم برای همه برادران گرامی خب ما امروز یکم فеврал از خونه میریم اگر نصیب باشه و پالیو داریم ان شاء الله خدا خواسته باشه اگر این ویدیو برای شما معقول شده باشه اگر با در کامنتر بنویسین چیزی شما فراموش کرده باشم حتما برای پگا در کامنتر فکر عقیده‌تون بنویسین پگا نصیب باشه چیزی که شما خواهش میکنید پگا برای شما میپرسم و انیقش میکنم که چخیل رفتنش و سونای چخیل کندش مثلا کنجکاوش بسیار ایده بکوین کنجکاوی کنین بفهمی که مثلا نخی کجا چند سمای چخیلی کن رفتن همش کروچی بفهمین ما یک تا با شما انشالله که پرسپوس میکنم میسوسه میفهمم برای شما بسام شما همه شما میرسونم براتون گرامی خب امروز میریم ویدیو دا لایک منین تو دیگر رو ببینن و هنوی همتون با خدا نه تریتوری رو ببینیم که در ایرپورت برادران گرامی و خواهرانی دوست داشتنی برادران و خواهرانی دوست داشتنی